ба наздикии сезони футбол сар шид ва ман медонам ки ту футболро нағз мебинӣ ва специально барои ту компанияи 1xbet аксияи нав сар дод барои якум депозити кардагии ту 100% бонус метад. Ту метавонӣ ставка кунӣ дар командаҳое ки туда махкуланд, Лига Европы, Лига Чемпионов ва Бундеслига ва бо дигар бозиҳоро тесан бародаро дар сайти 1xbet бидроин ставка кунем. Плюс бо барои Тоҷикистон отдельно вкладка кардагиам чӣ хел осонтар шотона пур кунем дар 1xbet ва бо чӣ хел осонтар сумои бирдагитона синимат кунем обратно. Ҳама информация дар таги видео ҳаст бародаро, ссилкаро ман мемонам ва сумои кисатона зиёдтар кунем. Чем просто так тамошо кардан бозиро зур неста ки бо сум бибарӣ. Плюс бо 100% бонус метад 1xbet барои дигар ставкаҳо кардан. Хела бигем тенҷа бародаро, ҳама ссилкаҳо дар таги видео ҳастанд. Салом бародарои азиз, чӣ хеле ки диден ман 100 000 подписчик кардам. Вообще-то уже 100 000 подписчик пешай ту кардаги будам. Гиряв нулара як тараф мекунем. Ман рози гапа бигӯм, аку қадар интизорам набудам 100 000 подписчика, леки ҳозир мегӯм чӣ хел мара пеш кардан дигар блогерҳо. Чӣ хеле ки ман анализ кардам, рози гапа бигӯм, аку бе анализи мара мемаълумай дар тамошобинои YouTube махкулаи хеле видеое ки бигем ҷанг, разбор, кадомира зад, кадом каза пеш, кадоми бахшиш пурси, типа бигем видеои ранги Мадина Басаева. Бо як видео дига буд, аку як мардак ҳақорал мекунад дар дуруни масҷид, ям хали видео да одамо махкулай ва ки буфаҳмед келинои хонаро қапидан, ям хали видео шид ва да ҳами видеое ки бигем чанд каса қапидан ва ё 100 000 подписчик кадан, бигем айрӯи вайроншавии зиндагии хеле одамо. Рости гапа бигӯм, мара метонистам хали видео кунам ва бигӯм ки типа нахоз зани ҳалолитам хали кунӣ ва чанд гапҳои дигаи бигем гапҳои насиҳатӣ бигӯму ва дар охир бигӯм ки оли сериои навш меброя, обязательно подписаться кунен, лайка боҷиқен, интизор шавен, кай бо агун каси дигаам каси дигарро меқапа. Чего, блядь? Не ки ман хали видео накардам, ҳозир мефаҳману барои чӣ. Ҳар як тоҷике ки интернет дора, тамошо кардаги ҳамин видеоро ва як 30% комментария нависондагай. ҳозир биёем бародаро комментариҳошонро бихонем. Гӯш кун, ё чӣ ҳақ доранд хонаи ӯ медроя, шуш ришат мекунад, шумо да пунестай, ай ба намедонен да YouTube мепартоен, як бор фикри оилаи ҳамура кунен, беномусо. В общем, ин комментариро хонда намехом, хай хеле ҳаққора дора. Вроде ба хайхтон фаҳмиден чӣ мақсад дора ҳами Фаридунҷон. Рози гапа бигӯм, аку ҳаққоратош агар як нима кунем, хай ихе на самом деле бигем гапи ҳақ мега ки чӣ дар кораи партофтан ам хали видеоро. Комментарие ки ҳозир дидесем бародаро дар канали як видеоблогери тоҷик буд ва ба фикри ман чанд бор уже ам хали видеоро партофтай. Ман рози гапа бигӯм, ай сарту охира тамошо накардам ҳамаи ҳаму видеоша, уже навистамаша ки ту уже гузаронди бача, зино гуфта гап мезанӣ, бовар кунед, чем ай ӯ ё шуморо мара шарманда кардем. Ба фикри ман гуфтанӣ буд ки чем ай ҳаму бача шумо шарманда кардем ҳаму оиларо. Комментарие ки ҳозир шумо дидесем бародаро, рози гапа бигӯм, ман нафаҳмидам чӣ мақсад дошта гами одам. Шербачаҳои тоҷик гап нест. Худованд нигаҳбони мо шумо, хиёнаткорро раҳм кардан дар кор нест. Ипа дар налата дор кашидан дар корае ки дигаро да дарс шава. Нем хеле одамо бигем хай бераҳман ҳастанд. Рӯи ҳамхали занак сиёҳ дар падараш налат, ҳамхали занака дар бало мондай, бачаи холаме, бачаи амамай хали охи падара дор кашидан дар кораи беномус. ин хеле корҳо нишонаи охири замон аст. Хай мумкин наъузубилlah, Аллоҳ аз ин тавр занҳои зинокору аз ин тавр шайтонсифатон ҳамаи халқи тоҷика нигаҳбон бошад.
Омин. Конечно, баъдро сари мардум вайрон меша ва ҳар гапи безеба менависам, мисол ҳақорат, кадомиш хайбон насиҳат, кадомиш мега вообще хеле видеоро напартоен. Ҳар хел фикро ҳастай ва баъдро рози гапа бугум ай 4 солагим дар ҳами Россияем ва ҳар як чизоро ки ман дидагим рози гапа бугум ай хел мардакои калон дидаги нестам. خیال میکنی تو از هم ازوری کارت فقط کتگی و تعریف است هیچ کس نیستی فهمیدی ва ба ҳамин сабаб бародар мехоҳам туда савол бутум чанд қадар ҷуроҳот ҳамкорот хеша таборот ва одамое ки ту мешиносӣ чанд қадар ваё арӯз доранд ҳозир дар ними Россия ва дим савол чанд қадар ҳамо ҳамкорот ҷуроҳот хеша таборот бачаҳои амакит ҳамсинфот ҳамкурсот чанд қадар духтарои тоҷика ваё чикорое накарданд бародар дар ҳамо Тоҷикистон ва сеюм савол бародар чанд қад гаша ту худат вайрон кардӣ хай бахшиша камо нафаҳмидӣ ва бисёр бачаҳо қати чанд духтар мегарданд баъд дар охир вақти зангирида мегӯянд ки блин ягон духтаре ба маъне ба одоб нест ҳамаш телефон доранд ҳамаш қати бачаҳо гап мезананд фикр намекунанд ки худшонам 3-4 духтара уже мисол ба телефонам гап задан любой ҷода бурданшона мисол чикорое накарданд шаймуни макада об рӯи хели дар замин зад фикр накунем бародарое ки ман пиштиам духтароро гирифтестам ҳамун мисол духтароe ки қапиданшона ҳамун занои ҳамун бародарора мисол хай шаҳраманда шуданд пишти ваёра ман нагирифтестам просто гап да чия ки 3-4 духтара ман мисол вайрон кунам 3-4 духтари дигар агон ҷурам 3-4 духтари гаша ту ба фикри ман пага ки пага дига мерем агон туи бародармо дар уҷа арӯсмона мебинем дига худтон фикр кунем да мисол анакама як савол дорум дар одамое ки ҳамин видеоро сиёмка кардагиянд бо дар интернет партофтагиянд бисёр одамо навистанд ки бояд ҳамин видеоро аввал дар шуш нишон медоданд баъд шахчон ҳал мекарданд дар байни бигем хеш таборои худшон дар байни шуш дар байни очаву таи ҳамун зану шу вобщем хай фаҳмиден не ки аввал дар фейсбук дар инстаграм дар ютуб баъд 3-4 недоблогеро мегиранд бигем ай паша филм месозанд яъне ранг ягон хали мировой новости мекунанд ша آیا بچه‌های کوچه چشم‌سار کامپیوترها را می‌خریده باشند یا نه؟ ай ислом мегиранд ай фарҳанги миллати тоҷик ай насиҳатҳои падар модар типа нахо падар модар нигоҳ накунанд духтарошона баъд шуша бо насиҳат мекунанд типа занта партофти рафти تو میدونی چی ها میگویی؟ فکر میکنی که تو چی ها میگویی؟ рости гапа бугӯ мара ганда хандам ҳар вақте ки ҳамхали видеоро тамошо кардам айму блогерро худованд ҷазои ҳамашона тиянд вай хело мегӯянд ки наход ту духтари тоҷик ҳамхалӣ кунӣ наход ту духтари тоҷике ки бигем дар Тоҷикистон калон шудагӣ ту ҳамхалӣ кунӣ айба намедонӣ ва бахшиш ҳама мехоҳам пурсем не ки чӣ духтари тоҷик ягон пария ё ки ягон ангелай шумо чӣ авро ҳасте ман намефаҳмем ин чиза ман мехоҳам бигӯям ки чӣ дар кори дар ҷа хуш кардан мисол бо хеле мегӯянд нахо духтари мусулмон тоҷик бояд мисол ту ҳамхалӣ кунӣ чӣ дар кори дар ҷа духтари тоҷик имина мисол тоҷика ё ки мисол мусулмона мисол дар ҷа хуш кардан чӣ дар кори ами ман просто бифаҳмонем мумкин вай ягон сурара надонам мумкин ки вай исломи чӣ нафаҳма шумо чӣ одами мусулмон ай одаме ки просто мусулмон таваллуд шудагӣ фарқ карда наметонен барои чӣ ман хали гапҳоро гуфтестам рости гапа бигӯм просто дар ютуб бояд интерес бизанен духтари тоҷик ва просто ҳайрон мешавед дар оҷа чӣ хали видео ҳастанд мисол аста ки духтари тоҷик фоҳиша шаҳрманда кард зани фоҳиша духтари мусулмони тоҷик халӣ кард хали видеоро гирифтагиянд партофтагиянд дар интернет дар ютуб дар фейсбук дар инстаграм мушим дар ҷое ки видеоро мешавад тамошо карда ҳастай ва бояд дар як ташхи нависондагия ки рози гап ай хотирам биромад дар рӯзи иди қурбон духтари тоҷик чӣ кори кардай ва чӣ хеле ки мегӯянд мисол худтон медонед мисол терроризм мисол ягон миллат надора фарқ надора вай ай кадом давлатай вай просто террористай дар инҷарам баъдоро ҳамин хеле да мисол фарқи чия ӯ тоҷика ё ки руса ё ки ягон миллати дига просто ҳамин кора хай кардай ва дар ҷа дар кор нест вай қуш кардан типа навистан духтари тоҷик халӣ кард ё ки духтари мусулмон халӣ кард тим более бо безебтар адан хали гапҳоро менависанд ва бо рости гапа бигӯм ҳаст я бо видеое ки нависондагия ки духтари тоҷик хати дигар миллат гашт худи чӣ хати дигар миллатҳои духтар гаштагӣ нестӣ мисол ягон узбек ё ки рус ё ки татар ё ки дигар миллат худи гаштагӣ нестӣ чӣ дар кори ҳамхали чизоро навистанд ман намефаҳмам ба фикри ман пеш аз шӯи ҳамун мардум аз инстаграм аз ютуб пештар мефаҳмад
ки зани ҳама хали кори безеб кадай ва медонен чӣ хали мешава ҳами коро ози ма нишонтон метам ак баъд шакқат бифаҳма ки дига алло алло, салом алейкум. салом алейкум Машинтон соз шид, биёй баре. рости гапа бугӯ ман дар дигар шаҳр кадом машина ма соз буд ку Я ҷуръати машина задагиай, оварде сервис бори рост кардан. баъд сразу ман да зан назаден охи Бача Инстаграм будро ҳамо аварияр бин. ман соҳиби машинам чӣ видео дар интернет рафтай Хай асри 21 ку. хай купато силкаша Видео изам там партом нешегри. кадом видео О қабидам нешегри. Интернета дори бубиниш. не ҷа просто роуминг да хай камтара қиматай Фаҳмо. Нешегри найму. хай баъд омадам хона ба вайфай тамошо мекунам баъзо мали давай Биё бар машинта. Нешегри дагу. шумо мефаҳмем бародаро ки як хело одамо ба қарз зан мегиранд ва хело мисол меян 1 сол 2 сол кор мекунанд баъд суми туя кор мекунанд мераванд зан мегиранд гап да суми туям нестае просто ама чӣ гуфтаним мумкин ки шӯи ҳамо занак хак ҳамаш неву як хелиш мумкин ҳаморо бибахша мисол ҳамо занша ки биёен на самом деле ака бигем реалист мешавем хмон авешник намегирем ва ай фикри ислом бигирем мисол бахшидан хеле як савобае ва худованд гуноҳои моро мебахша ака гуфти гапо мо кием ки мисол гуноҳи бандаи худоро набахшем яка бигем ҳамаи чиза мисол бояд бидонам ва бифаҳмам ва бисёро мефаҳманд чаро ки ай комментариҳои мардум ман хондам дар таги видеоҳо ва фикр кунем ки мисол шӯя вай мисол бахшиданӣ буд хай хатогӣ кард мумкинам хай зиндагишона пеш бурдан гиранд сабаб медонӣ чӣ мешава ки мисол шуш намебахшаш сабаб ҳамон мешава ки мисол 500-600 ҳазор одам видеора дид ҳатто агар ки ҳамун шӯи ҳамун мисол бахшиданӣ будаш айрӯи ҳами социални сети интернет ва ҳама медонам бигем ҳамсоя ва хеши табор бигем бо қадар одамое ки вообще намешиносанд ҳамун занака ҳамун мардака ҳамин чизам медонам ва бигем просто изом мекашад ва ма бигем бахшидан руш намешава агаре мисол бахшиданӣ будаш ва ман фикр мекунам ки дар ҳамҷам яхе одамоае ки мисол ҳами дайту видео мепартиён блогеро ва инстаграм дигар ҳами дар социални сетҳо бигем админан мушохато фаҳмидем ҳавоярам бигем гуноҳ доранд бовар кунем бародаро барое ки хай паҳн кардан як чизора бигем ба фикри ман стоит нестай по-любому акози одамо пайдо мешаванд ки мегӯянд типа фари худат чи там видеоро мепартоед ва ман мехоҳам мисол бигӯм ки хайтон дидагиен ҳар як видеое ки ман мисол кардагиам официально баромадагиад дар сайтое ки мисол ахборҳо дар сайтои яхе хабарҳо сайти МВД яхел мисол ай сайтое ки бигем официальни данияй да мисоли рӯйшодай ҳеҷ кам мисол намехост ки ҳам чиз паноҳ шава мисол и ба фикри ман маълумай да официальни сайти новостной ма онҷа медорам ҳамаи хабарҳоро мегирем ва онҷа ягон чизое ки бигем ханеста ки ягон кас мисол хелем хали корои безеб шидагия да мисол зан шақа пидана ки дигар коро ва ба фикри ма ин хали чизорам ки мисол дар ҳамун официальни сайторам пайдо шава бояд мо филтр кунем мисол бинем чира бигирем бимонем чира не мисол ира бояд ака мо бифаҳмем чаро ки ман гуфтам одамо ислома бо хуш мекунанд мисол ба ислом насиҳат мекунанд хали гапо ҳар хел гапо гап мезананд айрӯ ислом ва мехоҳам дар ҳами одамое ки блогерое ки чона эшон мегиранд ёки намедонам муло мегиранд гап да чизам нестай просто як отрывок нишон будам тамошо кунед мумкин ки бифаҳмен ягон чи У меня есть дочь, которая родилась до появления ислама. Затем мы приняли ислам, в том числе и она. А когда она выросла, она нарушила закон Аллаха. Покаявшись, она стала совершать благие дела и поступки. Ее благие деяния искупят скверные по воле Аллаха. И теперь пришел человек, чтобы просить ее руки. Мне рассказать ему о том, что было? Ты хочешь выявить то, что скрыл Аллах? Клянусь Аллахом, если ты хоть кому-нибудь расскажешь о ней, то я тебя накажу так, что тебе мало не покажется. Выдай ее замуж, как выдают добродетельную мусульманку.
Ты обрадовал меня, правитель правоверный. ва мехом дар ҳамон блогерои ки хичона нишон метан гап мезананд вай хиёл мисол хичона нишона метананд ки ҳар хеле видеороликора мепартоянд мехом мумкин мо ай чиз ҳагонтай мо застраховани нестем барои ки ҳамаи моли мисол ҷавонем ҳичкам бигем ба фикри мо зан надорем ай бисёри ҳами блогеро ва ай чиз ҳагонтай мо застраховани нестем ва намехом гапака дароз кардан просто ҳамон роликое ки дар каналотон ҳастай фарқ надора вай қапидан ё ки рақс мекунад ё ки ягон байт хонестай в общем просто ҳамон роликора удалит кунен тамом конечно ки пеши ҳама миллиард одами гапора гуфтагӣ буд ки ҳами видеора кур кунен нестем ҳичка кур накард не ки бародаро мумкин ки ягон рӯз бачаҳои кӯча шата бихӯрен ё ки ягон судя штрафи вазбинтон кунад ва бо ҳамада вазбин нишай ки бо дар назди худо ту ҷавоб медиҳӣ барои гуноҳҳои ҳама одамеро ки ту партофти дар интернет ва баъд таки типа фикр накунем ки ман пишти духтарора гирифтесам ё ки ҳар хеле гап мисол гап давай нестай просто ба фикри ман ягон духтари тоҷик ё ки фарқ надора рус ё ки дигар миллат намедавад дар гардани ту намепарад то мисол думаш надаве дилаша наёви хай ира ҳаматон медонем ва ба фикри ман бисёртар яъне мумкин ки 90% бачаҳо гунаҳгоранд дар ҳамин кор дар корое ки мисол духтарора мо дар ҳамин чизҳоро дохил мекунем хуш мекунем мисол мисора мечашанд мефаҳманд медонанд баъд гуфти гапо маст мешаванд хелем хеле фикр буд в общем ай тарафи ман агар ки ҳамфикри ман бошед бавдай лайка биҷиқ ва обязательно поделиться ки дигар одамо бинанд ай каналошон удалит кунанд ҳами видеои ҳар хел духтарои тоҷика ва мисол хеле проблемо нашавад хай